ассалому алайкум тамошобинон. Созед нағзаин саломатиё хубай дар шаҳри Ҳисоре бозори Навда назди қулинҳои Зайда магазини арзонмол ҳастай. Тамошобино беҳад борошон арзонай. Аз 10 сомон сар мешава, ҳатто аз 5 сомон сар мешава баъзе молу маҳсулот дар ин нуқтаи савдо. Духтаракои ина нигоҳ кунед, ҳама намуд скатертҳо ҳастай. Бинед чихе хушрӯй 20 сомон нархи 1 метрш, сифатҳои хуби хубуш. То охира тамошо кунед. Иҷада беҳад борои хушрӯ бисёрай, ҳам пасуда, ҳам пастелни билё ва ҳам дигар чизо. Доставка доранд. Касоне ки мисол рафта наметавонанд, ино чон доставка мекунанд. Ина шкафҳоро диден 250-260 сомон шкафчикҳои новинка. Инчунин наборои қошуқ 160 сомон сафедош, 180 сомон байнангиш ва 220 сомон анами зардои хушрӯи фасонуш. Хулас қошуқҳои оригиналай, качествоошон да гап нест. Баъд касе ки микроволновка гирифтан, яъне духтаро микроволновкаошон абинен чихе хушрӯ, Samsung, LG ай нархошон 750 сомон. Инчунин пилисосҳои хушрӯ доранд. Пилисосҳо 750-650 сомон. Ана баъдан иҷада бо бисёр термис мепурсанд. Аз 35 сомон то 150 сомон термисҳои хушрӯ, термисҳои фасоне ки мисол иҷа бисёр нархошон аз бозорам ҳатто арзонай корвондаям. Барое ки бори хучонай духтаро марамат. Энаи хел графино ҳастай наборо аз 70 сомон то 30 сомон ай духтарако. Беҳад иҷар навк шудагиян, беҳад борои новинкаи фасон бисёр овардагиян. Ина чойник ҳастай 30 сомон, 20 сомон, 40 сомон, 50 сомон, ҳар хелай нарх чойнико. Ана инчунин қандгирако 65 сом, 70 сом, 80 сом то 210 сомона дар иҷа қандгираку донагирак ҳаст. Метонен ки омада ай пеш бо бинен. Инаи багемора диден 9 та дора, чанд та дора 500 сомон ай набори калон. Баъд инчунин ана киштичо ҳастаю, ана мевагирако ҳастай 80-90 сом хеле нархошон аст. 120. Хулас бо нависеншона. Наборои корча духтаро набори калони хушрӯ 160 сомон то 180 сомон ай. Бинен фасониша чихе моделҳои фасони бисёр доранд. Инчунин анам хел ваё ҳастай. Полотенцаҳои очабача ҳаст 50 сомон. Барои туҳфа беҳтарин туҳфа мешава. Хушрӯан материалош да гап нест. Иҷада бо ҳастай полотенцаҳои 20 сомонаву 10 сомонаву дигару. Хулас ҳам пастелни билё, ҳам техника, ҳам пасуда, ҳамаи чи аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен духтарако. Бозори Ҳисор, бозори Нав, магазини арзон мол. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Маълумоти бештара бо метонен аз хучон пайдо кунен. Доставка хоҳен духтаро, доставка доранд. Ина марҳамат нигоҳ кунен, ҳама намуд пасуда омадагиай 10 сум, 8 сум, 12.5 сум, 15 сум. Пасудо мехела пиёла 8 сум, нимкоса 10 сомон, тарелко ҳастай 8 сума, 10 сума, 12.5 сума, 15 сума. Хулас ҳамаи чи ҳаст. Иҷада бо қошуқу корчаву дигар чизо ҳастай 8 сум, 10 сум, 5 сум. Хулас нархҳо намехелиай. Ана техникошон набинен духтаро, блендеру, утюгу, дигар соковыжималкаву, плитаву чизе ки мегирен арзонай духтарако. Бо як бор бирен ай пеш бинен касе ки мисол дар шаҳри Ҳисорай. Ана касе ки рафта наметавона нависеншона хучон доставка мекунад. Нами соковыжималкаи калони хушрӯ 310 сомон ай. Ана блиницо духтаро қазура 110 сомон ай. Диден блинчик пазаки фасон. Иҷада бо паривои утюгҳо ҳастай, ваё ҳастай, соковыжималкаҳои дастӣ ҳастай, плитаҳо ҳастай. Ана иҷада бо чизо ҳастай тифало аз 60 сомон то 130 сомон ай нархошон. Марамат духтарако. Беҳтарин нуқтаи савдояй. Рафта аз пеш як бор шинос шавен моллошон кати боварӣ дорум маҳқултон мешава. Ҳозир иҷа одеолу дигар чи аст ва ёшам нишон метим. Хоҳен марамат духтаро заказ кунен. Ҳама иҷо доранд доставка. Одеолошона диден. Баъд ин халато ҳастай. Халатои фасон доранд 110 сомон халатошон. Ана баъд одеолои хушрӯ доранд. Одеолошон нархошон духтарако аз анами вай сар мешава. Арзонаш ай метрш вобастагӣ дора. Нигоҳ кунен аз 130 сомон то 310 сомон ай нархи анами одеолои фасоншон. Хулоса рақамошон ҳаст. Бори новинка бисёр омадагиай. Аз иҷа ман авор доштум навк шуда шавиш буд, бор камтарак буд. Ҳозир бинен чихе бисёр омадагиай. Пастелни билё, полотенца, пасуда, техника
ҳамаи чӣ дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед. Духтаро агар рафта натунед, дастафка мекунанд.